саломи саршори меҳр нисоратон ҳамдиёрон дӯстон ва устодони олиқадр. банда ҳилоли савр ҳастам ва хостам ин ҷо шеъреро аз шоири зиндаёт бозор собир бо ном шоиронро масупоред набусида ба хок баҳри шумо қироат карда бошам. аз азал шеър набуд, аз азал шеър набуд, шеърро ҳазрати зардушт баровард ки ӯ аввалин шоири пайғамбару пайғамбари шоир буд. шеъри ӯ шӯълаи оташ, оташаш шӯълаи шеър. сурхии рӯи аҷам ин ҳама аз сурхии ӯст, гармии рӯи аҷам ин ҳама аз гармии ӯст. шоиронро масупоред набусида ба хок. ҷилди шоҳнома ба қуръони араб бинигар соли ҳазор аст ки дар пайкор аст. ҷилди шаҳнома ба қуръони араб бинигар соли ҳазор аст ки дар пайкор аст. арсаи ҷангу муборизаи ӯ арсаи ҷанги бузурги ватанист. шоиронро масупоред набусида ба хок. кас ба широз намерафт агар саъдӣ набуд, кас ба широз намерафт агар саъдӣ набуд. кас намерафт ба широз набуд ҳофиз агар, балки широз набуд дар назари аҳли назар. шоиронро масупоред набусида ба хок. балх бо мавлавии балхӣ агар рум гирифт, кард юмгондараро носири хусрав юнон. кард юмгондараро носири хусрав юнон. на ба нақши рустам на ба тахти ҷамшид, ба ду сарводаи хаём шиносанд ирон. шоиронро масупоред набусида ба хок. шеър пайванди хуҷанд аст камол, хоҷа камол қаламаш шохаи пайвандии қандак будааст. ғазалаш қандаки ӯ гарчи дар гӯшаи табриз буд марқади ӯ. шоиронро масупоред набусида ба хок. дӯш дар қиттаи ҳинд дорбозӣ буд агар, морбозӣ буд агар, чашмбандӣ буд агар иқбол набуд, чунки алломаи иқбол набуд. шоиронро масупоред набусида ба хок.